воқеан ҳам фасли зимистонро бе барф, яхбандӣ ва бозиҳои варзишии зимистона тасаввур намудан ғайриимкон аст. Биандагони азиз, айни ҳол мо дар маҷмӯаи лижаронии сайёҳиву варзишии Сафедара қарор дорем ва тавре ки шумо мебинед, имрӯзҳо аллакай сайёҳони зиёде аз дохилу хориҷи кишвар аз маҷмӯаи мазкур дидан менамоянд ва бояд гуфт ки имрӯз мавсими кушодашавии бозиҳои зимистонаи Сафедара баргузор мегардад. 10 декабри соли равон дар маҷмӯаи лижаронии сайёҳиву варзишии Сафедара чорабинии кушодашавии мавсими навбатии бозиҳои зимистона барои дӯстдорони сайёҳату варзиши лижаронӣ ва бозиҳои зимистона баргузор гардид. Зимистон фасли афсонавиест ки имкониятҳои созгор барои сайёҳату истироҳат гуворою бофароғатро бароямон фароҳам меорад ва яке аз чунин иншоотҳои сайёҳиву истироҳатӣ ва варзишии ҷумҳуриямон Сафедара мебошад ки бо инфраструктури замонавӣ ва табиати зебою нотакрораш дар як муддати кӯтоҳ тавонист таваҷҷӯҳи миллионҳо сайёҳи дохилу хориҷро ба худ ҷалб намояд. аз соли 1994 то соли 2013 ҳамчун варзишгар дар маҷмӯаи лижаронии Сафедара машғул будам. аз 2013 инҷониб ман ҳам варзишгар, ҳам мураббӣ фаъолият дорам. ман дар мусобиқаҳои дохилӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда истодам. аз соли 2015 инҷониб маҷмӯаи лижаронии Сафедара аз нав бозсозӣ шуд. шароитҳо хуб шуд, сару либоси варзишӣ ва таҷҳизотҳои варзишӣ хело беҳтар шуд. мо кӯшиш мекунем ки мин баъд дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок карда боз ҳам парчамбардори давлату миллати худ бошем ва ба сайёҳоне ки дохилию хориҷӣ ба ин маҷмӯаи лижаронӣ мебиёнд, мо ба онҳо кӯмак мекунем ва шогирдоне ки дорем дар мактаби лижаронии Сафедара ба онҳо лижарониро меомӯзонем. маҷмӯаи лижаронии сайёҳиву истироҳатии Сафедара ки дар мавзеи Тагоби ноҳияи Варзоб ҷойгир мебошад, баъди аз навсозиҳо ба яке аз беҳтарин ва муосиртарин мавзеи истироҳат ва лижаронӣ табдил ёфтааст, ки дар Осиёи Миёна назир надорад. баъди ба маҷмӯаи Сафедара табдил додани қароргоҳи лижаронии Сафедорак соли 2015 барои рушди он беш аз 80 миллион сомонӣ равона гардид. Сафедара аз мавзеъҳои нодири мамлакат мебошад, ки дар фаслҳои гуногуни сол дар он ҷо баргузор намудани мусобиқаҳои варзиши зимистона имконпазир аст ва ҳоло бошад баъди кушодашавии мавсими бозиҳои зимистона сокинону меҳмонон ва сайёҳон аз хориҷи ҷумҳурӣ метавонанд ба ин минтақаи нотакрору барфпӯш сафар намуда аз имкониятҳои сайёҳиву варзишӣ ва истироҳатии он баҳраманд шаванд. Несколько ребята, говорит, приезжай, говорит, к нам, говорит, здесь у нас классная трасса, открытие, говорит, чистый воздух, горы хорошие. Ну вот, я приехал. Да, действительно, мои впечатления вообще очень хорошие. Такой воздух чистый, такая трасса хорошая. Прям сегодня будем кататься, прям очень хорошо. Спасибо большое. Кстати, высота 2590 и дышится прям хорошо. Я был много где, был и в Домбае был, и в общем во многих, как говорится, на многих трассах. Но здесь прям очень красиво. Молодцы. Сегодня будем кататься. Спасибо вам. бо мақсади ба мавзеи сатҳи сайёҳиву варзишии ҷаҳонӣ табдил ёфтани Сафедара ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони дохилу хориҷ тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шуданд. Сафедара ягона машқгоҳи варзишии зимистонаи наздиктарин ба пойтахти ҷумҳурӣ буда, ҳар сол ба он қариб 3000 нафар сайёҳону варзишгарони дохилу хориҷи кишвар ташриф меоранд. бояд гуфт ки иқлими мусоиду мавқеи ҷуғрофии маҷмӯаи мазкур имкон медиҳад ки варзиши лижаронӣ то охири моҳи март идома ёбад. дар маҷмӯъ иншооти хизматрасонӣ ва толору майдонҳои варзишӣ дар масоҳати наздик ба 80 гектар ҷойгир буда, шароити қабули то 1000 нафарро дар як вақт дору мебошад. дар Сафедара дар масофаи 2027 метр роҳи арғамчинӣ бо суръати кабинавӣ сохта ба истифода дода шудааст ки 32 адад таҷҳизоти ҳаракаткунанда дорад ва дар ҳар кадоме аз ин таҷҳизот то 8 нафар метавонанд ҷойгир шаванд. бояд гуфт ки он яке аз навтарин роҳи танобкаши ҳавоӣ дар Осиёи марказӣ ба шумор меравад. нуқтаи баландтарини роҳ дар арзи 2600 метр ҷой гирифтааст. иқтидори аввалияи он аз 1000 нафар ва иқтидори ниҳояш то 2000 нафар дар як соат ба ҳар самтро ташкил медиҳад. муддати ҳаракат аз нуқтаи А ба нуқтаи Б 7 дақиқа мебошад. воқеан табиати биштосои Тоҷикистон имконият медиҳад ки самти сайёҳӣ ва варзиш дар ҷумҳурӣ ривоҷу равнақ ёфта ба яке аз минтақаҳои тамошобоби аҳли олам табдил ёбад.